салом дӯстон, дар ин видео кашлоки IRMT месозем. Силка барои скачат кардани кашлок дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шумо дар ҳамин хел менюро нишон метавад, даунлоад апа интихоб мекунем ва ҷа Play Market App Store нишон метавад ва ма Play Market мекушом. Барномаро дар Play Market нишон метавад, установка мекунем ва IRMT-ро мекушоем. Дар ин ҷа Get Start Login нависаги Login интихоб мекунем. мо метавонем бо воситаи Google ёки Facebook регистратсия кунем. Ман Google интихоб мекунам, бо воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. Айна мо тамому регистратсия кардем ва ҳозир дар баланси ман 90 цента ки бо пули тоҷикӣ 9 сомона 78 дирам. Эда интихоб мекунем ва дар ин ҷа Skip интихоб мекунем, Propusted мекунем, Add New Payments интихоб мекунем. Дар ин ҷа кашлокҳо ва картҳоро нишон дагай ва якумша интихоб мекунем, банка интихоб мекунем. Дар ин ҷа банкҳоро нишон метавад. Агар давлати шумо бошад дар ҳамин ҷа шумо интихоб мекунед давлатона ва метавонед пултона дар банки худтон бигузаронед. Кеша интихоб мекунем. Дар ин ҷа бошад банкҳоро нишон дагай ва ин Western Union ҳама поёнгиш ки дар бисёри давлатҳо ҳастанд. Метавонед дар воситаи Western Union пултона дар банкҳотон бигузаронед. Крипто кашлокҳоро интихоб мекунем. Дар ин ҷа кашлокҳои крипторо нишон метавад. Шумо метавонед пултона дар кашлокҳои крипто бигузаронед. ва ин Binance ҳастад, Bitcoin, Bitcoin Cash, Bybit ва дигар крипто кашлокҳое ки дидесем метавонед дар ҳамин кашлокҳо пултона бигузаронед. Дебитовый картаро интихоб мекунем. Дар ин ҷа моро виза картаҳоро нишон метавад. Аз тарафи дасти рост процентоша нишон дагай. Агар ҳамин картаҳо дошта бошед, шумо метавонед пултона дар ҳамин картаҳо бигузаронед. E-Wallet интихоб мекунем. Дар ин ҷа ҳам кашлокҳоро нишон метавад. Агар ҳамин кашлокҳо дошта бошед, метавонед пултона дар ҳамин кашлокҳо бигузаронед. ва ин кашлоки Payresa, Payoneer, PayPal ва дигар кашлокҳо дар ин ҷа ҳастанд. Айна ман Payra интихоб мекунам. Мисол $1 менависем, ҷа минималкаша нишон метавад. Поёнда минимум $1.35 сент, $1.35 сент кор карда метавонед пултона бигузаронед дар кашлоки Payra. ва максимумш бошад $208.43 USDT. ҷифт карда интихоб мекунем ва дар ин ҷа бошад сайтҳоро нишон метавад. Сайтҳое ҳастанд ки мисол ягон чи харидан дар кора ва ҷа нишондагӣ. Айна Google Play нишондагӣ. Агар дар Google Play ягон чи харидани бошед, метавонед дар Google Play пултона бигузаронед ва ягон чи бихаред. ва ҷа Netflix ҳам ҳастад, Spotify ва дигар ҳамин сайтҳое ки дар ин ҷа дидесем метавонед дар ҳамин сайтҳоро пултона бигузаронед. Мобила интихоб мекунем. дар ин ҷа ҳам кашлокҳоро нишон метавад. Агар ҳамин кашлокҳо дошта бошед, метавонед дар ин кашлокҳоро пултона бигузаронед. Агар мо верификатсияро нагзарем, мо пулонро гирифта наметавонем. барои верификатсияро гузаштан менюро интихоб мекунем ва дар ин ҷа Settingsро интихоб мекунем. ҷое ки фон номбар нависагай, мо хел рақами телефонмона менависем. англиси қаи sen нависагай ёки отправить русси хати боша. Отправить мекунем номертона ва шумо дар сообщени код меояд ва ҳамон кодро менависед. тамом верификатсияро мегузаред ва шумо метавонед ҳамин кашлок пултона бигиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.